машону шоне ки тайёрум гадо бидандам не ки дар ватан бошум дар тоҷикистон бошум яке зид як имон як ҷон дар тан як ватан номи тоҷикӣ ватандор ифтихор бар мо ва ман тоҷон ватан дорем дон мо ватан дорем байни давлатҳои дунё сари баланд дорем тоҷикои тоҷдор ватанда номвардор баҳри ободии ватан ҷон додандам тайёр тоҷикистон ма як кафи хокта дон як қатра оби софи покта нафаси тозаи осмони обота ба гадоги миёвому шои бегона намешам дар заи гандами деҳқону дорд меша фарқиши дар каҷоу чандим сорд меша нони гарми пухта ба дастои модар ки ба сери мераса бар фарзанди падар ободия мия шигрона истиқлол ободтар мешем мо рӯз ба рӯз сол ба сол перевалой вайрона ба кӯҳои баланд озишидан туннелои ҳавору рӯшан роҳҳои дарозу ободу ҳавору тоҷикистон садқаи гулу шигронаи хору яке зид як имон як ҷон дар тан як ватан номи тоҷикӣ ватандор ифтихор бар мо ва ман яке зид як имон як ҷон дар тан як ватан номи тоҷикӣ ватандор ифтихор бар мо ва ман қушунҳои дохилӣ спецна замона алфа вазорати адлия мчс гвардия қушунҳои зудамал қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ қушунҳои хушки гард мудофиа зидди ҳавоӣ қушунҳои сарҳадӣ сарбозои посбону сангазери сартаксарӣ кардан барои номат ки тоза боша ки баланд боша заҳмати калонот ки тифлот хирсанд боша тоҷикистон дар заминои ай даст дода дубора фарзандои тоҷдорат парчамта мевардора хуни сирхи бахти сафедор зои сабзи хид дариқ намедорем барои пурнурии парчамат. I Team Records present.